Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубаин, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бардуро чӣ хеле дисем барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Хонаҳои заминии бардуро, заминҳои фурӯшӣ ва як ноутбуки фурӯшӣ бардуро як бародари Россия рӯи кардагиай. Хулоса бардуро ҳамаи чӣ ҳастай, нархҳои беҳтаринай. Видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмен ва аз ҷое ки замин, хона, квартира дар шумо даркорай, дар комментария бинависен бардуро. Ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. дӯстони азиз, як дона лайки бепула агар имконият дошта бошем биҷиқем ва касе чизе фурӯшӣ дошта боша, инами рақамҳода танҳо бардуро дар ватсапаш бинависен. Мо барои харидорора чизе дорем реклама мекунем. навори имрӯзара якҷоя то охириша тамошо мекунем бардуро. рафтем. бардуро элона сар кардем. Бо диққат рӯи экрани телефонтона нигоҳ кунед. дӯстони азиз, срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбандай. Дар сентри шаҳрай бардуро ҳамин квартира дар шаҳри Левакан, кӯчаи Борбат 31, як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. домои панеле бардуро ову свет постоянӣ ҳастай, хонара нав ремонт кардагиан, чӣ хеле дастурат десен. Дари беруниша оҳанӣ часпондагӣ будиян. қариби хона дар литсей, мактаб, магазин, бозор ҳастай. хулоса ҳамаи чӣ наздик будай. нархша 108 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, як хонага дар шаҳри Левакан 108 000 сомонӣ мега. срочни бародаро пулаш даркорай. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, элона давом метавом. чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, як бародар ноутбуки фурӯшиша рӯи кардагия дар ватсап мо гуфта ки рекламаш кия ки ягон бародар мисол мехараша. хушрӯ гӯш кунем бародарҷоно. ноутбуки фурӯшӣ оригиналай фирмаи Toshiba, памяташ 500 гигабайт, состояниш навай, қатиш бардуро мушка документ дора. Адрес Россия, Московский область, город Красногарск дабудай, метро Тушино, электричка Павшино. ҳамин адрес дабудай. хай мисол бисёр дар Россия медонем бардуро гиҷора гуфтесам. нархша 15 000 рубл мега, бо арзонам мешава. хулоса беҳтарин чизай, мисол хая ки барои интернет дуромадан, барои чи мисол маҳқултон мешава, мехаренша. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. бардуро ози хонаҳои фурӯширо гап мезанем, баъд заминҳои арзон да мегзарем, баъд квартираҳои фурӯшида. барои ҳамон видеоро то охириша тамошо кунед. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, ҷамоати Кангир дабудай. 8 сотиқ замин, 3 дархона дора ва як калидори дигаам доштай. баъд як кухни дар дарни хонае, хонаҳо ремонт кардагиай мега, 3 тарафи хона маҳкамай. ову свет ҳастай, ҳоҷатхона ҳамом дора. ҳавли бардуро санг рехтагиай, мақсад зимистонш десаен имрӯз буга под лой намешава. дар пушти хона раҳи калон дабудай. дар пушти хона раҳи калонам будай. қариби хона да мактаб, бозор, масҷиди калонам будай. нархша 125 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. дӯстони азиз, беҳтарин хонае бо ҳавои тоза, ҳама шароитош хубай. номерои телефонаш ҳастай, занг бизанен. 125 000 сомонда бихаренша. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар Расвет, дар лави роҳи Калон да ҷойгир будай, мақсад қариби раҳ да будай. 10 сотиқ замин, 3 дархона, як калидор дора. хонаҳо ремонт кардагиай. бо дарбари хона бардуро фундаменти як дархонаи 5x3, калидор, баня, ошхона, анҷомхона, дегдонхона, ҳамин чизое гуфтам бардуро фундаменташ рехтагиай бо дарбари хонаш. ову свет ҳама вақт ҳастай. нархша бардуро ва хоҳарои азиз 135 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. дӯстони азиз, срочни бояд ҳамин хонаро бифурӯша. ана дар ноҳияи Хуросон, дар Расвет будай. занг бизанен, беҳтарин нархай, лави раҳда будай. нархиш 135 000 сомонӣ. ина бардуро бо дигар суратошам тамошо кунед. ина бо ғиштам дора, мисол чӣ хеле гуфтам дар бари хона фундамент рехтагия, мақсад ғишт намехариву, аммо ғиштҳои зиёдтира мегирӣ, мезанӣ, мисол хонаи тайёр мешава. дӯстони азиз, ина номерои телефонаш, марҳамат, занг бизанед.
бардро хаста набошен, эълонмона давом метем. Касе тамошо кардесен, бардро имконият боша лайка биҷиқен ва касе меҳмонен дар канале бо ҳатман подписатсия кунен. Бардро вақти подписатсия мекунен, мо видеои нава мепартоем, шумо сразу бохабар мешавед, медроен тамошо мекунен. дӯстони азиз, срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кӯлобод, дар 5 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. ремонти хонаҳо чӣ хеле десен хай коробкае бадро, ана баня калдор дора, ҳоҷатхона ҳамоман бидай, ову свет чам бардро ҳастай. чӣ хеле гуфтам бардро, соҳиби ҳамин хона мега ки срочни пулум дар корай. нархша 85 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, дар ноҳияи Ёвон 5 сотиқа наму 3 дар хона, хай ҷои беҳтарин дай 85 000 сомон. ина номерои телефонаш, занг бизанен касе харидорен. дӯстони азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯзаи мо бардро ана замини фурӯшиай, ози заминои фурӯшира гап мезанем бардро, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. хоб бисёри бардро ай ғарибиам тамошо мекунанд, ай тоҷикистонам тамошо мекунанд, нависта буданд ки ай шаҳри Бохтар ягон замини арзон шава бимон. бардро ина замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, яхе стройматериалша овардагӣ бидай бардро дар шаҳри Бохтар ана қараболода бидай, хай мисол қараболода бидай, ана нархиш 96 000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, бо як бор дига мегумтам ки 5 сотиқаи дар шаҳри Бохтар қариби қараболода 96 000 сомонӣ. занг бизанен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. бардрои ки ай шаҳри Душанбе замин гуфта буданд, бардрои на як замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Дарёбод будай. шаҳри Душанбе дар райони Дарёбод. дӯстони азиз, 3 сотиқ заминай, ана яхе стройматериалшам овардагӣ будай. хоб соҳиби замин мега ки 3 сотиқ замин срочни сум дар корай, камтар ай ҳавли хидм метам. хоб Дарёбод да поёни Чинтепа, ноҳияи Фирдавсида дохил мешидай. нархш бардро 98 000 сомонӣ мега, бо мумкин арзон куна. занг бизанен. эълона давом метем. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, ози заминои фурӯшӣ тамом мешава, баъд квартираҳо да мегзарем. бардрои замине десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бисёри бардрои мо ҳам ай шаҳри Хуҷанд тамошо мекунанд, мисол ай ғарибиам тамошо мекунанд, мегӯянд ки ай шаҳри Хуҷанд замин бимонед. бардро дар шаҳри Хуҷанд ай ҳамин замин ана 5 сотиқ замин дора, ана гуфтагие ки болои Ором, деҳаи Офтобрӯй, кӯчаи Темурмалик. 5 сотиқ заминай срочни мефурӯшемша, нархша 60 000 сомонӣ мега, арзонам мекадай алишам. номерои телефонаш ҳаст бардро, занг бизанен, касе да замин дар кораи ай шаҳри Хуҷанд бигиренша. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардрои сурате десен квартираи фурӯшиай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, якхонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 24 квадратни метр, кӯчаи Наврӯз. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки як ҳуҷрагаи фурӯшӣ дар бинои сеошиёна, яъне ки бардро дар доми сеэтаҷа будай, ғиштӣ, домои ғиштида 1 метражда қарор дора, ана бо таъмири хуб навистагиай мебошад ва оби хунук ҳамаи чӣ доштай. нархша 130 000 сомонӣ мега. занг бизанед. дӯстони азиз, бисёрат нависта буданд ки ай шаҳри Душанбе квартираи арзон бомон. бардори ина квартираи фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 37 квадратни метр будай. хоб поёни Корвонда. дом бардро навастройка, хона ремонт кардагия. чӣ хеле десен? соҳиби хона мега ки хона тайёрай, ову свет, канализатсия дора. мақсад бардро сума метию, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 165 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. марҳамат, занг бизанем бардро. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. ана и квартира десем бардро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд.
як хонага квартира дар якум этаж қарор дошта 28 квадратни метр шаҳри Хуҷанда тарафи Пахтакор да ҷойгир будай бардро ана домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хона ба тамоми шароитош муҳайё мебошад. хай бардро хонаи хушрӯя чӣ хеле десен ҳама шароитора ҳастай мисол нархша 131,000 сомонӣ мега мумкин хай бо арзон кна. номерои телефонаш аст номерои тоҷикистонай занг бизанед. сони азиз эълон монад давом метем. ана и квартира десем бардро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага дар 7 этаж будай 40 квадратни метр дом бардро новостройка хона без ремонт коробка. хай бардро хонара мегирива я сол хонара дрынша ремонт мекунӣ ҷои созда будай хайна трезош часпондагӣ. хоб як хонага 7 этажа чӣ хеле гуфтам 40 квадрат дар шаҳри Ваҳдат нархиш 160,000 сомонӣ мега бо арзонам мекна. номерои телефонаш ҳаст касе харидорем бардро занг бизанед. дӯстони азиз ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза касе то охири видеора тамошо кард бардро дар комментари рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатъима тамошо кардем ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда бошад бардро агар имконият дошта бошед ҳамн як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен ва касе меҳмонем бардро форатон ки видеои нави мара якмин шуда тамошо кунед ҳатман поёнда кнопкаи подписатсияи намора биҷиқен. мо навори нав парфтем дар канал шумо сразу бохабар мешавед медроен видеои нави мара тамошо мекунед. хоба бардро аз ҷое ки замин хона квартира дар короеда шумо дар комментария бинависед. агар мода арзонтар роӣ кардан мисол мо барои шуморо ҳатман меёвем реклама мекунем аз ҷое ки мегем бардро ҳаракат мекунем ки биёем дар видеои оянда. хоб раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунед. хай